салом дӯстон, ин барномаи хонаҳои фурӯшӣ мебошад ва дар имрӯза навормон пешкаши шумо 5 та хонаи фурӯшӣ мегардад. Аз шаҳри Душанбе ва дигар минтақаҳо чӣ хона дар имрӯза навормон аст? Ҳозир ба шумо мегӯем. ҳавлии фурӯшӣ дар болои 112 микрорайон бо таъмири хуб бо нархи амагӣ 350 000 сомонӣ. се хонага бо нархи 420 000 сомонӣ. боз яктаи дигар се хонагае ки ду хонага буду се хонага кардагианша бо нархи 300 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар Федератсияи Россия, Московская област ва се хонага бо таъмири беҳтарин бо ҳамаи чизу чораш дар маркази шаҳри Душанбе дар Северин ҷойгир аст. ҳамаи ҳамин хонаҳои фурӯшӣ гуфтагиамон дар ҳамин рӯза навормон ҳастанд. Барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки ягон хонаи хуб аз даст натиҳед, лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. дӯстони азиз, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва ба шумо реклама дар кор аст, ба рақамҳои барои реклама 97 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё инги Telegram муроҷиат кунед. бисёр бад гап намезанем, рафтем. якум сар мекунем аз хонаи фурӯшӣ дар болои 112 микрорайон ҷойгир аст. дӯстони азиз, ҳавлӣ мебошад 6 сотиқ замин дорад. се дар хона дар болои 112 микрорайон дар ноҳияи Рӯдакӣ дохил мешавад. дӯстони азиз, нархаш бошад 350 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. дӯстони азиз, дар деҳаи Катасой ҷойгир аст ва чӣ хеле ки мебинед аз рӯи сурат, аз рӯи наворе ки ба мо роӣ кардан, хона таъмир дорад, таъмираш ҳам хуб аст. марҳамат дӯстони азиз, ҳавлии фурӯшӣ дар болои 112 микрорайон. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ дар тарафи радиостансия ҷойгир аст. се хонага бо масоҳати 70 метри квадратӣ дар чорум ошунаи бинои новостройка. худи бино аз 5 ошуна иборат аст. соҳиби хона менависад: хона бо таъмири хуби замонавӣ бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. фақат курпачаву посудаву телевизорҳоя мегиранд, тамом дигар чизҳояш меистад. бо барқ ва об таъмин аст. нархаш бошад 420 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷей занг зада пурсон шавед. дӯстони гиромӣ, рақамҳое ки охирашон 4069 мебошад, WhatsApp доранд. марҳамат дӯстони азиз, се хонага 70 метри квадратӣ дар чорум ошунаи бинои новостройка бо таъмир дар ноҳияи Рӯдакӣ тарафи радиостансия 420 000 сомонӣ. барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Файзобод рӯ ба рӯи шӯъбаи ВКД ҷойгир аст. дӯстони гиромӣ, 56 метри квадратӣ мебошад. ду хонагара се хонага кардагианд, кухнира балкон баровардагианд. ҳама чизҳои дар кори дар пеши хона ҳаст, яъне мактаб аст, боғча ҳаст, шӯъбаи ВКД, бозорча, хулас ҳама чизҳои дар кори дар наздикии хона қарор дорад. нархи хона бошад 300 000 сомонӣ. боз арзон мешавад, фавран фурӯхта мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷей занг зада пурсон шавед. тамошобинони гиромӣ, хона дар дуюм ошунаи бинои советӣ ҷойгир аст ва худи бино аз 4 ошуна иборат мебошад. чӣ хеле гуфтем, ду хонага се хонага кардагианд, 56 квадрат, дуюм этаж бо таъмир дар ноҳияи Файзобод 300 000 сомонӣ ва ҳама чизҳои дар кори дар наздикии хона қарор дорад. ҳавлии фурӯшӣ дар Федератсияи Россия ҷойгир мебошад. дӯстони азиз, дар Московская област, шаҳри Дмитров, ҳавлии ду ошунага мебошад. масоҳати бино 158 метри квадратӣ плюс подвал дорад. дӯстони азиз, дом аз пеноблок аст, аз берун утеплит кардагианша. замини ҳавлӣ 6 сотиқ мебошад. дӯстони гиромӣ, қисман бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. хонаи нав аст, ягон кас зиндагӣ кардагӣ нест ва боз хотиррасон мекунем ки хонае мешавад ипотека гирифтан. соҳиби хона дар ин ҳолат ба шумо ёрдам карда метавонад. дӯстони азиз, барои ҳамин агар шумо дар Федератсияи Россия қарор дошта бошед ин хонаро тариқи ипотека харидорӣ кунед, марҳамат
این имконият هم هست با صاحب خانه میتونید مراجعت کنید. دوستان عزیز، خودی حولی یعنی شماره حجره هاش 6 در خانه باشد. 4 تا حجره خوب спальни در دوی ماشونه هست و 2 خانه در یک ماشونه، یعنی یک زلی کالونی 24 کвадрате та دیگر спальни در یک ماشونه. کухні 16 کвадрате هست، 2 تا санузел، یکتاش در یک ماشونه، دیگرش در دوی ماشونه و باز подвали یعنی تخخانه 4 با 11. مرحمت دوستان عزیز، نرخ حولی باشد 10 میلیون و 200 هزار روبل روسی، 1 میلیون و 75 هزار سومانی و قریب 101 هزار دلار. باز سودا میشود برای خریدارهای انیق. رقم‌های صاحب خانه در روی اکران واتساپ دارند. از نام کانال دوم تی جی زنگ زده پرسان شوید. مرحمت. و тамошобинони гиромӣ، соҳиби хона қариб 8 дақиқа навори ҳавлишона доранд. мо наметавонем мутаассифона ҳамин 8 дақиқа дар навор мондан, аз сабаби ки дарози ба дасту ва хронометраж видео туғри намегирад. агар хоҳед видеои ҳавлия тамошо кунед, ба рақамҳои соҳиби хона муроҷиат кунед. дӯстони азиз, ватсап шуда ба шумо 8 дақиқа видеоҳоро роҳ мекунанд. боз дигар маълумотам лозим бошад, марҳамат муроҷиат кунед ба соҳиби хона. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе, ноҳияи исмоили сомонӣ дар чораҳаи северни ҷойгир аст. дӯстони гиромӣ, дар доми супермаркети диёр, дар як мошина супермаркети диёр аст. бениҳоят бинои хуб аст, бинои новостройка, сехонага бо масоҳати 110 метри квадратӣ дар 16 шонаи бинои новостройка. хона бо таъмири нав, замонавӣ ва зебо таъмир мебошад ва хона бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. дӯстони азиз, чизу чорааш оддӣ нест, ҳама чизош қимат, бо сифат ва нав мебошанд. дӯстони азиз, нархи хона 1 миллион 702 ҳазор сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали дом ти ҷи занг зада пурсон шавед. рақамҳои соҳиби хона ватсап доранд. дӯстони гиромӣ, хона дар минтақаи беҳтарин ҷойгир аст, назд байни донишгоҳи аграриву ваданасоз ва донишгоҳи тиббиву донишгоҳи омӯзгорӣ. байни ҳамин дута минтақада ҷойгир аст, минтақаи беҳтарин. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 97 14 55 15 танҳо дар ватсап ё инги телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.